ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Рушди маориф-рушди минбаъда чунин аст мавзӯи имрӯзаи ток шоуи Печутоби замон ва меҳмонони азизи барномаи имрӯзаи мо омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Шуданд мебошанд. меҳмонони азиз ба студии телевизиони Симои Мустақили якум хуш омадед. Соли 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон шуд ва ин ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеаи тафаккури техникии насли навраз равона гардидааст. Инак барои пиёда сохтани ин иқдом дар мактабҳои миёна чӣ хел навовариҳо шуда истодааст? Ман таклиф мекунам аввал навори барномаро тамошо кунем, сипас суҳбат мекунем. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед. солҳои 2020 ва 2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон шудааст. Ин нуқта дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ таъкид карда шуд. Бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои президенти кишвар, толи 2 ҳафтаи охир дар чанде аз мактабҳои хусусии шаҳри Хужанд дарсҳои кушодӣ намунавӣ бо иштироки омӯзгорон ва намояндагони шоъбаи маориф гузаронида мешавад. хонандагони синфи деҳи муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Паймон дар доираи дарси кушодӣ намунавӣ дониши худро аз фанни алгебра санҷиданд. хонандагон ба 2 гурӯҳ ҷудо шуда байни ҳам сабқат намуданд. иҷлосия ва истиқлолият унвони гурӯҳҳо буд. Пур кардани кроссворд, ҳалли мисолу масъалаҳои математикӣ ва саволу ҷавоб байни хонандагон аз мавзӯъҳои дарси кушодӣ намунавӣ буд, ки хонандагон дар вақти муайяншуда ҳал карданд. рафти дарси кушодро мушовирон ва намояндагони шӯъбаи маорифи шаҳри Хужанд назорат бурданд. бино ба гуфти омӯзгорон, ташкил ва гузаронидани ин гуна дарсҳои кушодӣ намунавӣ байни хонандагон иқдоми хуб буда, бо ин васила хонандагон низ ба чуқуртар омӯхтани фанҳои дақиқ майлу рағбат пайдо мекунанд. гузарондани чунин дарсҳои кушод, дарсҳои намунавӣ барои як такони нав бахшидан ба ҳар як омӯзгор хело муфид мебошад, зеро ки аз омӯхтан, аз таҷрибаи пешқадамӣ аз якдигар бохабар мешаванд. ман итминони комил дорам ки чунин дарсҳо на балки фақат аз фанни математика, балки аз дигар фанҳо бигзор дар синфҳои ибтидоӣ бисёртар гузаронида шавад, зеро ки фақат барои манфиати кор мебошад. дар муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии мактаби ирфон низ дарси кушодӣ намунавӣ аз фанни технологияи иттилоотӣ доир гардид. дарси кушод дар синфхонаи муҷаҳҳазонида шуда бо шароити хуби таълимӣ гузаронида шуд. толибилмон оиди барномасозони машҳури ҷаҳонӣ маълумот доданд. барои хонандагон ҳам гузаронидани ин гуна дарсҳои кушодӣ намунавӣ имкон медиҳад, ки онҳо ба худ маълумотҳои нав ва таъсироти хуб гиранд. Урок прошел очень интересно, мы узнали много нового. Наверное, будущие программисты уже сделали свой окончательный выбор именно благодаря сегодняшнему уроку. Было замечательно, было интересно. баргузории дарсҳои кушодӣ намунавӣ аз фанҳои дақиқ дар тамоми муассисаҳои таълимии шаҳру вилоят ҷараён дорад. ин гуна дарсҳои кушодӣ намунавӣ аз фанҳои дақиқ дар муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Гулчини Маърифат ва Пӯлотифи шаҳри Хужанд баргузор гардид. дарси кушодӣ хонандагон аз фанҳои дақиқ ба монанди риёзиву табиатшиносӣ, биологияву технологияи иттилоотӣ буд, ки мавзӯъҳои гуногунро дар бар мегирифт. ҳадаф ин чуқур омӯзонидани фанҳои дақиқ ба хонандагон ва огоҳ намудани омӯзгорон аз таҷрибаи кори ҳамдигар маҳсуб мешавад. дар пиёда сохтани нақшаҳои вобаста ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиӣ ва дақиқ мактабҳои миёна корбарӣ доранд. ба мушоҳида мерасад, ки мактабҳои хусусӣ аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дида фаъолияти худро густурдатар менамоянд. хуб, маълим, ман бисёр мехостам бо шумо суҳбат кунам. аввал дар навор мо мактабҳои хусусиро дидем. анакун мехостем фаҳмем, ки имрӯз таваҷҷӯҳ ба омӯзиши фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ, риёзӣ дар мактабҳои умумӣ чӣ хел аст, дар кадом сатҳ аст? не танҳо дар мактабҳои хусусӣ тағйирот дида шуд, балки дар мактабҳои умумӣ ҳам як тағйиротҳои назаррас дида шуд. хуб, чӣ хел маслан шахсан худи шумо имрӯз чӣ хел фаъолияти худро ба роҳ мондед? кадом корҳоро ба нақша гирифтед ва ба сомон расондед? ман танҳо 3 соли охирӣ ки фаъолияти худро мегӯям, дар тӯли 3 сол 14 ҷои шаҳрию вилоятӣ аз фанни химия ҳамаи фарзандон тарбиятгирандагон
ин аз мактаби умумии 20 будам. яъне дар олимпиадаҳои шаҳри вилоятӣ ҷойҳои намоён шаҳри ва вилоятӣ иштирок кардан ва ҷойҳои албатта намоёнро гирифтанд. аз онҳо 4 тааш ҷойи аввал. бисёр хуб, саломат бошед, ташаккур. Накунон муаллим, ба фикри шумо чи ҳамин завқи худи хонандагонро дар ҳамин омӯзиши фанҳои дақиқ шахсан худи шумо ҳамчун устод мушоҳида мекунед? нисбатан аз солҳои гузашта соли ҳамин сол зиёд шуданд. муассисаи мо ва аз тарафи бо дастгирии директори муассисаи мо як муҳит ташкил кардем, як синфхонаи алоҳидаи замонавӣ ташкил кардем ки дар он ҷо аз ҳама техникаҳои замонавӣ зарурӣ барои ба осонӣ аз худ кардани фанҳои дақиқ ташкил кардем. ин ба монанди тахтаи электронӣ, доскаҳои шишагини замонавӣ ки ба хонандаҳо ҳавасу завқи онҳоро зиёд мекунад, бо интернет пайваст кардем ки ҳамон ҷо хонандаҳо баъд аз итмоми дарсҳои стандартӣ иштирок мекунанду аз тамоми формулаҳои ва навовариҳои фанни риёзӣ дарёфт карда пурратар мехонанд. Масалан, мо дар олимпиадаи шаҳрӣ хонандаи 11 мо ҷои аввалро гирифта. ин техникаҳои замонавӣ ба мо якеашро мегӯям чи хеле фоида кард. Масалан, дар шаҳри Русия як устоди аз Тоҷикистони мо рафтагӣ ҳаст. мо бо онҳо муошират кардем ки мо кадом китобҳоро хонем, чӣ кор кунем, рафти олимпиада дар Россия чӣ тавр мешавад, дар Амрико чӣ хел мешавад, олимпиадаҳои ҷаҳонӣ чӣ хел мегузарад. маслиҳатҳои муфид пурсидем, мисолҳои онҳо мо шинос кардам бо мисол ҷаҳонӣ. ман конкретӣ гуфта метавонам зум, барномаи зум, аслан ин барномаи пулакӣ аст, маблағӣ аст. 40 дақиқаи он масалан ройгон дода мешавад. баъд аз он ин чиз дар вақти пандемия бошад, мо ба ин зум беҳтарин чиз шуд. масалан, мо шогирдонамон дар хонаи худашон буданд, мо инҳоро истифода бурдем. ва аз ҳама чизи асосияш ҳамин ки барномаи зум, корпоратсияи зум дид ки мо бо роҳи таълим ҳастем, бо роҳи дуруст ҳастем, онро ройгон кард барои мо. шумо нафаре ҳастед ки воқеан ҳам дар ду давра фаъолият кардед ва замони шӯравиро, имрӯзро ҳатто шояд як андоза муқоиса ҳам карда метавонед. акнун имрӯз то кадом андоза баъзаи моддию техникии ҳамин муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла мактабҳои миёнаи умумӣ то кадом андоза муҷаҳҳаз аст бо асбобу аёниятҳо барои гузарондани озмоишҳо? оё мо хуб замина дорем, заминаи моддиву техникӣ мавҷуд аст дар мактаб? аслан барои гузарондани шояд ягон санҷишҳо, лабораторияҳо амал мекунанд? кабинетҳои фаннӣ муҷаҳҳаз шудааст? албатта фанни физикӣ бетаҷриба тасаввур кардан ғайриимкон аст. ба замин ҳар як синфе ки бо омӯзиши фанни физика машғул аст, мувофиқи барномаи таълимӣ корҳои лабораторӣ дорад. албатта ҳозир шумо даври ду замона муқоисаша ба ёд овардид. ман ҳамино гуфтани ҳастам ки баъзеи моддии техникии оиди гузарондани таҷрибаҳо дар даври пеш мактабҳо фаровонтар буд. имрӯз ҳамин чиз танқисӣ дорад. лекин ҷои ҳамин акун, ҷои асбобҳои намеристагия ҳозир чӣ хеле ки маълум нақл кардан, яъне техникаи муосир, яъне бо воситаи аз технологияи муосир истифода бурда ҳамун тахтҳои электрония агар самаранок маълум истифода барад, ҳамун таҷрибаҳое ки бевосита намоиш медодем ҳозир бо воситаи тахти электронӣ намоиш додан хеле қулай шудагӣ. бинобар ҳамин имрӯз дар таҷрибаи кори мана муассисаи таълимие ки ман дар он ҷо фаъолият дорам, литсеи осибӣ, ин литсей равии табиӣ математикии худаш физики математикӣ аст. бинобар ин соатҳои таълимии мо назар ба мактабҳои ҳамагонӣ то як андоза зиёдтар аст, омӯзиши фанни физика ва математика. бинобар ҳамин анакун бояд ки мо ҳамин
дарсҳои барои самаранок гузаштанаш фақат ба гӯё дониши назаривӣ такя накарда инчунин барои айёнӣ шудан, чунки то бача чашмаш ки набинад ва як гуфта баён карда фаҳмондан анча кори мушкил. Лекин агар як бор намоиш дид, хо таҷриба кардӣ, он асбобу лавозимотое ки дар баъзи мактаб вуҷуд аст, то як андозе талаботи имрӯзии қонеъкунонда метавонад. Фақат дар баъзи ҳолатҳо зарурият пайдо мешавад ки мо аз тахти электронӣ истифода барем ва тавассути анами технологияи муосири имрӯза мо метавонем ки ҳамин дарсҳоро самаранок дастрasi хонандагон гардонем. Ва албатта ин бесабаб нест ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ 20 солагии омӯзиши фанҳои дақиқ, пеш аз ҳама математика, физика, химия, информатика, албатта ин талаби замон аст. Мо солҳои пеш аввал ба забон эътибор додем, баъд ба омӯзиши фанни технологияи информатсионӣ барномаҳои таълимии 2 давра қабул карда шуд. Ана имрӯз акун навбати он расидааст ки мо ба ин фан ҳам аҳамият дим, чунки иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита ба техника ва технологияи нав муҳтоҷ аст. Барои он ки ҳамин технологияи имрӯзая мо кор фармоем, бояд ки вай донистан мо дар кор. Барои донистани технология омӯзиши фанни дақиқ, пеш аз ҳама риёзӣ, физика, химия, биология, информатика ин як чизи ҷудонашаванда аст. Бе ин мумкин нест. Баъзи ҳамин омӯзиши техника ана ҳамин фанҳо вобаста ва бесабаб нест ки пешвои миллатам ҳамин чиза пешпа нагузоштанд. Ва албатта дигар барномаи таълимӣ агар солҳои пеш ба назар гирем, дар тӯли 5 сола ё 10 сола қабул карда мешуд. Аммо омӯзиши фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ 20 сола пеш гирифта шуд. Ин аллакай шаҳодати он аст ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурӣ ҳам ба ҳамин чиз эътибор дода истодааст. Ва мо муаллимон бояд ки ана ҳамина самаранок истифода бурда шавқу завқи хонандагон бедор кунем ки ваҳо ба омӯзиши фанҳои дақиқ аҳамият диҳанд. Чунки мо забонро то як андоза омӯхтем. Забони англисиро қариб ки ҳозир ҳамин хонандаҳои мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ медонанд, озодона гап зада метавонанд. акун имрӯз навбати он расид ки ба ҳамин фанҳо ҳам эътибор дим. дуруст гуфтед устод, воқеан ҳам барои имрӯз аз имрӯз мо бояд мутахассисони соҳиб тахассусро дар ин ҷода бояд ҳатман омода кунем ва 20 сол ин як муҳлати муайян аст ва воқеан ҳам агар хоҳем имрӯз мо барои расидан ба ҳадафи 4 стратегии кишвар несаноатикунонии мамлакат воқеан ҳам имрӯз мо аллакай қадамҳои навбатиро гузошта истодаем ва чӣ хеле ки гуфтем рушди соҳаи маориф ин воқеан ҳам рушди минбаъда, рушди ояндаи мо мебошад. Ташаккури зиёд ва имрӯз дар муассисае ки шумо кору фаъолият доред бахшида ба ҳамин солҳо кадом корҳо ба роҳ монда шудааст ва дар оянда боз чӣ хел нақшаҳо кашидаед? Марҳамат. дар муассисаи мо оид ба ҳамин барнома бисёр дарсҳои ҳисоботии ҷоддӣ гузаронида мешавад. махсус ҳамин фанҳои дақиқ ба эътибор гирифта шудааст. дар ҳар чорак, дар ҳар як синф ҳисоботии ҷоддӣ аз фанни химия, физика, математика гузаронида мешавад. Инчунин боз бо хонандагони болаёқат, як гурӯҳи хонандагони болаёқат ташкил карда шуда бо онҳо корбарӣ карда мешавад ки дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявию дар олимпиадаҳои байналмилалӣ барои иштирок намуданашон. ҳозир яке аз хонандагонамон тури якуми олимпиадаи байналмилалии брейч мейк буд. анҳамонбояд ҷои берун аз кишвар, дар хориҷи кишвар, аз Турция бахолам вай олимпиада дар ҳамон ҷо ҷои намоёнро ишғол кардааст ки вай метавонад моҳи май дар тури дуюм иштирок намояд бо 90 балл. чӣ хел хонандагонро риёзидон мекунед? Марҳамат. албатта бо хонандагон мустақилона кор кардан лозим меояд. онҳо баъди дарс меистанд, баъди дарс истода бо омӯзгорон дар алоҳидагӣ корбарӣ мекунанд ба тариқи суҳбат, корҳои мустақилона, оиди мизи мудаввар, онҳоро шавқи ҳаваси онҳоро бедор мекунем. якчанд хонандагони мо ҳамин сол дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок намуданд ва ҷоҳои намоёнро гирифтанд.
акнун муаллимам ҳам мебинам ки собиқаи кори шумо ҳам як муайян аст, воқеан ҳам таҷриба доред. хонандаи дирӯз аз хонандаи имрӯз ё хонандаи имрӯз аз дирӯз бо чӣ фарқ мекунад? шояд бо кунҷковӣ, бо зеҳни тез, намедонам, бахусус дар омӯзиши фанҳои дақиқи кун тафовутро эҳсос мекунед? эҳсос мекунем. Албатта хонандагон хеле ҳозир кунҷков мебошанд, бо масъалаҳои гуногуни худ назди омӯзгорон меоянд ки онҳо аллакай аз дигар адабиётҳо онҳоро ёфтанд ва ҳамроҳ бо муаллим, бо омӯзгор истода баъди дарс ин масъалаҳоро ҳал мекунанд ки масъалаҳои хеле шавқовар мебошад, муаммо мебошад, проблемавӣ мебошад ва албатта ҳаллу фасли онро омӯзгор ёфта медиҳанд. саломат бошед, ташаккур. муаллим, ҳамин шавқи худи хонандагонро барои иштирок дар олимпиадаҳо шахсан худатон ҳис мекунед ё ин ки худи устод бояд ӯро камтар як завқи ӯро бедор кунад? вақте ки боли аввал интихоб мекунед хонандае барои олимпиада тайёр кардан, аввал қобилияти зеҳнише мо дарк кардем, мо даркор ки то охирша бурда метавонад олимпиада ё не, қобилияти зеҳнӣ дорад ё не. ҳамаи бачаҳое ки дарс метиҳед, маҳфилҳо ҳаст, маҳфилҳои шаҳрӣ ҳаст, маҳфилҳое ки дар дохили мактаб ҳаст, ҷалб карда мешавад бачаҳои болоёқта. дар он ҷо муайян мешавад, ҳама хоҳишманд доранд, лекин на ҳамаи хонандаҳо намебаранд олимпиад. олимпиад маҳз он одамое мебаранд ки зеҳни тоза доранд. ва инро худи эҳсос мекунад худи устод, яъне мебинад, мушоҳида мекунед, худи устод эҳсос мекунад. ҳама бача хоҳиш дорад ба олимпиада равад, лекин на ҳамаи бача қодири аст ки ба олимпиада рафта ғолиб шавад ё ки олимпиада рафта иштирок кунад. худи ба олимпиада рафта иштирок кардан ҳам ин ғолибият, чунки аз мактаб ғолиб шуда рафтагӣ. вақте ки ҷой мегирад, ин ғолибияти дигар дукарате. вақте ки ҷои аввал мегирад, ин маънои онро дорад ки агар дар олимпиади шаҳрӣ бошад, дигар дар шаҳр ҳамин бои заниш нест, донишаш пурқувваттар. вақте ки бача ҳамин хел ки ҳавасманд мешад ки аз ҳамон мактаб баромад, ҳамон устод тайёр кард, мегӯяд ман ҳам иштирок кунам, ман ҳам иштирок кунам. ман ягон заршил намегӯям, ҳамаш иштирок мекунад, лекин худошон ҷудо мешад. вақте ки наметавонанд ки давомаш бараванд, худошон ҷудо мешад. ман дар синфҳои русӣ кор мекунам, аз китобҳои русӣ истифода мебарам. муаррифони китоб ҳамин хел китобо сохтаанд ки худи муаллим дар қоил мемонад ва талаба. масалан чӣ хел сохтанд, дар муқоваи аввалаш шаҳр метиҳанд ки масалан ман ин ҳарф гузориш мекунанд, ҳарфи масалан г мекунанд, значит грамматика нақс талаффуз кардан, нақс хондани ягон терминои математика, ё ки дар унҷо ба поискови часташай дар кофтков меранд ва масъалаҳои пункти А, пункти Б, пункти С мекунанд. А стандартни минимуми ҳамун синф, ҳамун мавзӯъ талаба минимум донистанаш дар кор барои экзамен спуриш, барои ояндаш. пункти беш қобилияташа талабаҳое ҳастанд ки агар қобилияташон бошанд мефаҳманд, ҳал карда наметавонанд, мефаҳманд. ва баъзе талабаҳо мешаванд ки ҳамун пункти бешам кор мекунанд, пункти эсам кор мекунанд, аз ҳамин тезикти мефаҳманд. лекин дар китобҳои русӣ як камбудӣ ҳам ҳаст ва ҳам гӯем ҳам плюсу ҳам минус. барои чӣ? барои он ки плюсаш дар ҳамин ҷо ки дар интернет аллакай ҳалли онҳо ҳаст, ва дар каналҳои ютуб муаллимони хусусӣ масалан як ҳамун мисола ҳал карда нишон додагӣ. ин як плюс ки талабаҳо аз ҳамон ҷо медарону мефаҳману баъзе вақт мешавад ки муаллима барои фаҳмидан ҳамун мисола мепурсанд пунктҳои қинаша, ва аз ҳамон ҷо мо мефаҳмем ки ин ҳамун талабае ки ҳаракат мекунад, метавонад дар оянда дар олимпиада иштирок кунад. чӣ хел мефаҳмед ки дар ҳақиқат ҳамун хонанда як истеъдод дорад ва истеъдоди вайро бояд кушод? чӣ хел ҳис мекунед ки вай масалан дар ин маврид аз технологияи муосир шояд ҷояш ояд истифода мекунад, ҷояш ояд масалан камтар? муаллим метавонад ҳамун масъалае шаклаша дигар накарда, сифраша дигар кунад, ҷавобашро дигар мебарад. боз пешниҳод мекунад кор кунад агар ки сифри муаллим ки тӯри меояд, значит худаш фаҳмида кор кардагӣ. агар ки айнан
худи ютубои нестагӣ ӯ кор кунеду ё сифраш ҳамун ба булондан ба ҳаракат кунад дигар вай уже кори айзёд ё ки аз ягонҷо источникаш аст ки бардоштааст. пас аз бахши реклама мо барномаро идома медиҳем. бо мо бошед. ин ток-шоуи печутоби замон аст ва мавзӯе ки мо имрӯз муҳокима карда истодем дар бораи рушди соҳаи маориф, 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ аст. инак мавзӯъро идома медиҳем. мутахассисон мерасанд, маслан мутахассисон омӯзгороне ки дар синфҳои таҳсилоташ ба забони русӣ барои хонанда дарс гӯянд, маслан мутахассисони ҳамин фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ. дар мактабҳои хусусӣ ҳаракат мекунанд ки анамин чизе вай кунанд, чи маълимои бо забони русӣ таълим медодаро ҷалб кунанд. алҳол ҳамин мушкилиро эҳсос мекунед дар мактабҳо ҳаст? чунки аз нарасидани маълимо мисол дарсҳо бисёр барои маълимҳо. лекин чӣ гӯям, мутахассисони ҷавоне ки ҳозир университетро тамом мекунанд, маслан ба мактаб барои чӣ ки намеоянд, наметунам аз ҳисоби ки барои кор кардан дар мактаб мушкилӣ аст барои онҳо. ба хаёли ман ҳозир барои кор кардан дар мактаб ниҳоят осонтар. барои чӣ? барои онҳо маслан мана интернет чӣ хел ки барои талабаҳо кушода, барои маълимои ҳам низ кушода. яъне худи омӯзгор ҳам аз болои худаш бояд худомӯзӣ кунад барои омода намудани ҳамин мутахассис ё худ муаллимоне ки дар мактабҳои таҳсилоташ ба забони русӣ онҳо фаъолият мекунанд. дар ин самт бояд ҳатман бо андеша кунем, кор кунем, то ки воқеан ҳам ин танқисие ки дар кадр ҳаст он аз байн равад. умуман дар ҳамин фанҳои дақиқ бисёр ҳам дида мешавад. ё худ дар университет намедонам ки мутахассисӣ бо забони русӣ тамом мекарда ба холам гурӯҳҳо аллакай ташкил намешаванд. ё аз ҳисоби ҳамин бошад ки бинобар ҳамин мутахассис кам. албатта бо як дониши назариявӣ савқи хонандаро ташаккул додан ба фикрам камтар мушкил аст. амалан яъне дар таҷриба ҳам вай бояд бинад барои он ки хонанда воқеан ҳам ба қадри обу хоку ҳавову табиати зиндаи кишвар расад. чӣ хел шавқи ӯро бедор мекунед? маслан кадом корҳои амалӣ ба сомон расонида мешавад? ва маҳз дар доираи ҳамин 20 сола мо эълон кардем. шумо шахсан худатон чӣ кор карда истодед? чӣ хел нақшаҳо доред? дуруст қайд карда гузаштед ки чӣ хеле ки эълон кардан 20 соли фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ гуфтан бояд барои бедор кардани хонандагон аввал он ки ҳам кори назариявӣ ҳаст, дарсҳои назариявӣ ҳаст ва ҳам дарсҳои лабораторӣ ҳаст. чӣ хеле ки имрӯз табиат бедор шудааст, баҳор аст ки ҳамаи чизе ки табиат дар бедоршавӣ асту дарахтон гул карда истодианду ҳамун хонандагоне ки ҳар якташон синфи масалан 5 ба мавзӯъ дар бораи умуман растанӣ мегузаранд, синфи 6 ба оилаҳои растаниҳоро мегузаранд. ҳамаи ҳар якта синфи худаш мувофиқ карда баробар экскурсияҳо ташкил кардан мумкин, дарсҳои дар ҳамин табиат гузашта аллакай худи баҳчаба нишон додандаи кор аст ки нишон медиҳед, ташкил мекунед экскурсияҳои ташкил карда барои мо бачаҳои худем дарси берун аз синф берун табиат ба мегузарем бевосита. аллакай худи хонандагон аллакай ҳам дар табиат мушоҳида мекунанд ки ҳамун чизе ки мо дар синф дар адабиётҳо хондем аллакай онҳо ҳам мебинанд, ҳам аллакай медонанд ки ин ҳар якта қисми анамун гула, ҳар як қисми растаниро нишон дода аллакай ваҳо аллакай як бор бинанд, бо як бор агар хонанд, бо ҳар як аз дани мо шунаванд аллакай ваҳо як дигар хел қабул мекунанд. ғайр аз он бо фармони муассиси муассиса ва фармони анмин директори муассиса мо як анмин бахшида ба 20 соли фанҳои дақиқ нақша чорабинӣ ташкил кардем, тартиб додем ки дар байни хонандагон озмунҳои масалан гӯем ташкил кардани гӯшаи зинда дар синф, иншои беҳтарин дар бораи табиат, табиатро бояд мо муҳофизат кунем. чӣ хеле ки боз ҳамин расми беҳтарин барои хонандагон ҳам синфҳои поёнӣ ҳам синфи болоӣ. аллакай хонанда як бор ки агар табиат бибуромад, чӣ хеле табиат фишор аст, як бор экскурсия буромад, як бор аллакай табиата дар бораш ки аллакай маълумот ҷамъ мекунад, аллакай вай худаш шавқ пайдо мекунад. ғайр аз он боз мо ҳамин дар ин нақша аст, масалан ташкили гӯшаи зинда ё аллакай амалӣ шуда истодааст. ҳатто анамин рӯзи ҷумъа 5 март ман худам дарси кушод шаҳрӣ гузоштам, аз фани биология. аллакай шумо ҳама шуморо даъват мекунам. ғайр аз он боз ҳамин рӯзи
ҳамин рӯза мо аллакай ҳама ҳаракат мекунем, ҳамин озмунҳои аллакай ҳамун рӯзи панҷум сана аллакай мо ҳама озмунҳои ҳамаша не қисман аллакай як бор назорат карда бароем ки хонандагон чӣ хел иштирок каросиянд дар давоми ҳамин чизҳои боз ҳамин дар нақша дорем ки мана аллакай моҳи март аллакай охирҳои март баъди наврӯз ки табиат пурра мешавад хонандагони синфи 10-ум 11-ума ташкил намудани экскурсияҳо сайру гашт мекунанд, лекин агар бо ҳамроҳи омӯзгор ки ҳар як чиза фаҳмида аллакай бедоршавии табиат ки мебошад, анамин чиз агар хонанда аз фаҳмида гиранд агар боз шавқашон зиёдтар мешавад. хонанда ин хо дар муассисаи умумӣ бо таҳсилро давом диҳад, хо дар масалан хусусӣ хонанда ҳама вақт хонанда аст, вай кӯдак аст пеш аз омӯзгор дар куҷое ки набошад, агар худи мафҳуми омӯзгорро гирем, вай дар ҳақиқат омӯзгор дар ҳама ҷо омӯзгор боқӣ мемонад. ин албатта пеш аз ҳама аз истеъдоди омӯзгор вобастагӣ дорад. барои анамин хонандагонро анамин чӣ хеле ки шумо гуфтид онҳо истеъдодшонро бедор кардан ё ин ки бо онҳо бештар корбарӣ намудан мумкин аст. дар муассисаи мо албатта ҳам дар фанҳои дақиқ, ҳам аз фани химия ва ҳам аз фани физика утоқи мо таҷҳизонида шудааст. албатта ки корҳои лабораториё то қадри имкон масалан 70% иҷро карда мешавад. мо инчунин бо он корҳои лабораториё ки вақте ки иҷро карда мешавад, омӯзгор метавонад ки он корҳоро худаш шахсан нишон диҳад ва аз рӯи истеъдоди худаш истифода бурда нишон диҳад. масалан дар муассисаи мо маҳфилҳо вуҷуд доранд. дар он маҳфилҳо қариб ки дар ҳамаи фанҳо маҳфилҳо мавҷуд аст. масалан ман худам шахсан ҳамчун омӯзгори фани физика дар маҳфили техникои наврас масалан бо хонандагон корбарӣ мекунам ва ман ҳис карда метавонам ки сол аз сол сафи хонандагони ман зиёд шуда истоданд. мо ҳар сол масалан бо таҳсилоти марказӣ ҳам вилоятӣ ҳам шаҳрӣ яъне ки корбарӣ менамоем ва хонандагонро дар озмунҳои технико онҳо иштирок мекунанд, доимо ҷойҳо мегиранд. ҳар сол 4-5 хонандаи мо албатта ки ҷойҳои намоёнро мегирад. инчунин хонандаи муассисаи мо мактаби шаҳри рақами 2 дар озмуни байналмилалӣ низ инчунин ман инро қайд кунам дар шаҳри қирғизистон гузашта буд, дар он ҷо иштирок кард ва 2 хонандаи мо мукофоти раиси вилоят ноил гаштанд. ин албатта фахри муассисаи мо мегардад. ин албатта пеш аз ҳама аз истеъдоди ман гуфтани ҳастам ки истеъдоди худи омӯзгор яъне ки вобастагӣ дорад. омӯзгор на танҳо вақте ки мо таълим медиҳем, мо аллакай ҳис карда метавонем ки кадом хонанда лаёқати зиёд дорад, ба кадоми хонанда ёрдами омӯзгор лозим аст. масалан дар баъзе озмунҳои техникои наврас барои шавқманд кардан мо аз ҷиҳати моддӣ дастгирӣ менамоем. аз тарафи масалан вақте ки онҳо ба масалан ягон харидорӣ кардан лозим, барои ягонро сохтан маводи асбобҳои техникиро харидорӣ намудан лозим аст. албатта аз тарафи директори муассиса мо албатта ки ҳама вақт дастгирӣ моддӣ, масалан хонанда хоҳиши ягон чизро сохтан дорад, лекин ба моддӣ ниёз дорад. яъне ҳамаи шароити идеяи хонанда дастгирӣ кардан аз ҷиҳати моддӣ, масалан ҳама вақт мо дастгирӣ мекунем. ҳам аз ҷиҳати психологӣ бояд ки бо хонанда ба ӯ доимо корбарӣ намудан аз ҷиҳати илмӣ инчунин фаҳмонда додан нозукиашро. албатта ки дар маҳфили мо ҳамаи инҳоро дида метавонем. бисёр хуб, ташаккур. барои ташаккули тафаккури техникии наврасон имрӯз чӣ кор карда истодаед? барои пеш аз ҳама хонанда барои завқу шавқаш бедор шудан албатта воситаи техникӣ роли калон мебозад ва инчунин дар дарсҳо вақте ки омӯзгор аз усулҳои фаъоли таълим яъне салоҳиятнокӣ истифода мебарад, дарс бениҳоят шавқовар мегузарад, чунки дар як соати дарсӣ муаллим метавонад қариб ҳамаи хонандагонро фаро гирад, аз ҳамаш вобаста ба лаёқаташ ва даркунӣ ана ҳамин мавзӯъ вай метавонад ҳамаи хонандагон куди кор кунад. инчунин вақте ки мо ҳамин дар муассисаҳои
ҷумҳурии Тоҷикистон усули фаъолияти таълимиянияро бо салоҳията қабул карда шуд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки муаллим ҳоло дарси нава нафаҳмонда метавонад дарси оянда худи талаба презентатсияҳо омода кунад, аллакай дарс ба омода шуда метавонад. баъзе ҳамеха хонандаҳои болаёқат низ дида мешаванд ки вайҳо техникаи технологияро бисёр ҳам ба дараҷаи олӣ медонанд. аз муаллим фарқи куллӣ доранд. баъзе хонандаҳо пешрафтагӣ ваҳо метавонанд ин хелам ҳаст вобаста ба истифодаи технология ваҳо аллакай ҳаме хел маводҳои диққатҷалбкунанда омода карда метавонанд. бе ёрдами омӯзгорашон ваҳо аллакай омода карда дарсро пешниҳод карда метавонанд. ин хел талабаҳо ҳастанд. баъзеам талабаҳое ҳастанд ки ваҳои муаллим то бедор накунад, то нафаҳмонад, вайҳо ва чӣ мегӯяд, вайҳо талабаҳои ду гурӯҳи асосӣ ва ҷудо кардан мумкин аст. баъзеашон аз ҷиҳати истеъдод, аз ҷиҳати истифодаи техника сал як қадаме дар пеш истоданд. баъзе талабаҳое ҳастанд ки вайҳо нисбати инҳо як зина поёнтар. инҷиба аллакай худи муаллим ҳамин не бояд ки идора карда тонад хонандае завқи ҳамон хонандаҳои ба инобат гирифта дарсашро аз рӯи ана ҳамон гузаштанаш лозим. сони боз дар мактабҳои типи нав ё гирем ки мактабҳои хусусӣ ва мо ва шароит нисбати мактабҳои муассисаҳои давлатӣ шароитамо васеътар. мо ва қариб ки дар ҳамаи синфҳо тахтаҳои электронӣ насб карда шудааст. мо аз технологияҳои замонавӣ васеъ истифода мебарем. шабакаи интернет пайваст аст. мо ва масалан гирем дар дарси физика агар ягон мавод нарасад, муаллим метавонад аз лабораторияи виртуалӣ истифода барад. яъне виртуальная лаборатория ҳаст барои фанҳои физика, барои фанҳои химия, барои биология ҳаст ки вай ҳамон масалан гирем химия ва масалан кислота намерасад ё ишқор нест, ин проблема нашуда наштакор. аллакай мо ба таври виртуалӣ ҳамона бачи нишон дода реакция чӣ хел рафта наштакор ва бачи иҷро мекунад. яъне бозам аз истифода аз интернет, аз интернет тахтаи электронӣ ин аллакай як қадам ба пеш мешавад. ё ин ки гирем мана дарси алгебра ва геометрия ва мана бо мутахассисон медонанд, ҷавоно бо бештар нисбати мо медонанд ки мо ҳозир ҳамин программаҳои худи тахтаи электрониҳа ҷадвал ё циркул лозим нест. танҳо бачава лозим аст ки ҳамона истифода бурда тонад ченакоша дуруст монад. ченакоша дуруст монад кунҷошам вай парборо ҳамаш аст аз ҳамон истифода мебарад. ҳозир давраҳои пешба мавод надорӣ ҳаст нест. ин проблемаҳо ба хаёлам андаки ҳалли худаша мушкилоша ёфт шудааст. ин бисёр хуб аст ки мо қадаме ба пеш гузоштем, лекин ман бисёр мехостам ки устод фарқи байни ҳамин маслан лабораторияи виртуалӣ ва лабораторияи воқеӣ фарқият дар чист? вақте хонанда мебинад, медорад бо дасташ ҳамон таҷрибаро худаш мегузаронад, чӣ хел аст натиҷа? ва вақте ки чӣ хел гуфта истодаем виртуалӣ аст, онро мебинад ва намедонам шояд расида наметавонад, дар асл онро истифода карданаш ҳам виртуалӣ аст, чӣ хел шуданаш мумкин натиҷа? оид ба иҷрои ҳамин ягон таҷрибаи физикӣ агар хуб мешад, маводҳои ҳамон таълимӣ бошаду бача худаш дасташ ки иҷро кунад. ин якчанд дараҷа баланд. ҳоле чӣ хеле ки муаллима гуфтанд аз сабаби он ки имрӯз баъзи мактабҳо коста гаштагӣ он таҷҳизотҳое ки солҳои пеш фаровон буд ваҳо як муҳлати хизмати худаша дорад, ё ин ки аз истифода баромадагӣ ва иваз кардан ва ҳозир имконият нест. бинобар ҳамин дар ҳоли чӣ хеле ки дар боло гуфтам, дар ҳолатҳои зарурӣ чӣ хеле муаллима қайд кардан, ҳамун таҷрибаи виртуалӣ гузаронда ба ҳар ҳол бача мебинад. лекин боз таъкид мекунам ки хуб мешуд агар баъзи мактабҳо ҳамин ҷиҳат ба пурқувват бошаду ҳамун таҷрибаи бевосита гузаронад, ин гуфтам ки як умр хотири бачаҳо мемонад.
ташаккур, саломат бошед. Марҳамат, боз ки аз инҷо андешаи худро мегӯяд барои он ки сатҳу сифати таълим дар мактаб воқеан ҳам баландтар боз бардошта шавад. Вобаста ба ҳамин имрӯз мо дар мавриди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ гап зада истодаем. Боз кадом корҳоро ба сомон расонидан лозим аст? солаи омӯзиш фанҳои дақиқ табиатшиносӣ риёзӣ ин як таконе аст ки бояд ҳамаи омӯзгорон барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон қувваи худро дариғ надорад. мо дар мактаб барои ҳамин ғайр аз дарсҳои кушоди намунавӣ, ҳисоботҳои эҷодӣ бо мусобиқаҳои байни синфҳои мутавозӣ гузаронда истодем. дар ин мусобиқаҳо аллакай хонандагон ҳаракат мекунанд ки ягон чизи нав оваранд, ребусҳо месозанд, кросвортҳо месозанд, масъалаҳои шавқоварро ёфта мебиёнд, чунки онҳо ақаллан дар ҷодаи ҳамин фанҳо ғолибиятро ҳис мекунанд. бачаҳо ба ҷустуҷӯи ҳар гуна маводҳои шавқовар ҳаракат мекунанд. бо оварда нишон медиҳад ки муаллима ҳамин маводи ёфти ки мо зарурӣ ми баъзиш ба ҷавоб медиҳем, баъзиш мегӯем инаш шумо намешавад. мебинед алка шавқу завқи хонандагон нисбати фанҳои дақиқ хеле баланд шуда истодааст. онҳо ҳаракат мекунанд, формулаҳои ким пештар менависад, формулаҳоро аз худ кардостиянд. назар ба пештар дида ҳозир хонандагон бисёртар шавқу ҳавасашон зиёдтар шуда ҳаракат кардостиянд ки як чизи нав ёфта биёну аз муаллимон чизи нав ба худ гиранд. якта чизе гуфтан дар кор аст ки ҳамин ҳар якта синфа хонандагони алохон ҳаст ва хонандагоне ки миёна мехонанд, хонандагоне ки сустхон ҳаст. ҳар як хонанда ки вақте ки вазифа метиҳед, ҳар якта хонанда бо ҳамин фаҳмиши худаш вазифа карда мебиёд. ҳамун хонанда бояд мо таҳқирона ту натонисти накунем, ту карӣ, лекин боз ҳам пурратар гирифта агар мо ҳамихӣ кунем, хонанда аллакай бештар пеш аллакай ҳиссиёташ бедор мешавад, дар масъулияташ боз бештар мешавад ки агар ки мо як бор ду бор ки мутаххирона гӯем ки не ту нодуруст карӣ гӯем, агар ва аллакай сеюм бора ё дигар вақт медонад ки дигар омӯзгор тафтиш намекунад ва аллакай шавқаш бедор намешавад. барои он ки завқи хонандагон ба китобдӯстиву китобхонӣ, яъне китобҳои бадеиву илмӣ бедор шавад, аз он фаровон истифода кунанд, шояд назди шумо меоянд дар назди китобхонаи мактабӣ боз китобҳои бадеӣ ҳам ҳатман бояд бошад ки хонанда аз он гирифта истифода карда тавонад. хуб барои бедор кардани завқи онҳо кадом корҳоро иҷро кардан мумкин аст имрӯз боз? соли 2020 китобҳои бадеӣ якчанд хел намуд аз лоиҳаи ҳусаид гирифтем ки ва аз синфҳои ибтидоӣ аз синфи 1 то 4 дусту бо шумори 21 дона ба мо ройгон оварда шуд ва инро ба бачагон мо пешниҳод карда ва ин китоб хеле шавқовар буд. ин китоби омӯзишӣ аст, илмӣ аст? барои бачагон ин китоб аз ҳамун тарафи аз лоиҳаи Америка пешниҳод карда шудааст ки маҳз барои ҳамин бачагон мебошад. ҳар як рамз, ҳар як сураташ ҳаст ки онро мо бояд ба талаба даромада фаҳмонем ва мо ин ду рӯз дар семинар гузаронда шуд оидаи ҳамин лоиҳа ва ман омада онҳоро ба талабагон дар дарси кушодҳо фаҳмонида китобҳоро пешниҳод кардам ва ба онҳо хеле шавқовар шудам. ва ҳоло шумо худатон омӯзгори фанни забони англисӣ ҳам ҳастед, ҳамзамон дар баробари китобдор буданатон ва онҳоро бо ин китобҳо низ шинос кардем, ба онҳо низ хеле маъқул аст. ҳоло ҳам дар синфҳои ибтидоӣ лоиҳаҳо низ дарси лоиҳаҳо давом дода истодааст. озмуни фурӯғи супидонҳои эълон карда шуданд ва ҳоло ин озмунро мо дар вақти таътил гузаронида талабаро ба озмун яъне пешкаш карда истодем ва омода мекунем. чӣ хел нақшаҳо доред вобаста ба ҳамин солҳо ва дар мавриди амалӣ шудани онҳо шояд ягон мушкилӣ доред? хуб имрӯз аз ҳамин пешрафти кори худ ба мо камтар ёдовар мешавед? умуман дар ҳамин соҳаи бисолаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд ва дар тамоми Тоҷикистон ҳама намуди корҳо ба фикрам ваи муайян карда рафта истодааст ва дар муассисаи мо низ чӣ хеле ки муаллим гуфтанд маҳфилҳо гузаронда шуда истодааст ки маҳфилҳое ҳастанд ки мисол мо худ муаллимони география ҳастем, дар мо маҳфили кишваршиносии ҷавон ҳаст ки мисол дар он хонандаон кор мекунанд, хонандао аъзо ҳастанд ва
дар ҳамин омӯзиш барои ҳамин омӯзиши 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ бисёртар корҳоро мисол аз рӯи хонандаҳо ки мебароем ва дигараш ин ки ҳамин хонандаҳо низ ҳамин иқдомҳое ки мисол президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарами эмомалӣ раҳмон карданд мисол дастгирӣ мекунанд ва мисол бетараф нестанд масъулият ҳис мекунанд худи хонандагон ҳам ташаккур. Бахшед аз кадом фан дарс мегӯед? аз фанни химия. Ягон нафар хонандаи шумо масалан нисбатан шояд хонандаи сустхон инҷо гуфтанд ки алохон аст, нисбатан миёна мехонад ва сустхон ҳам аст. Масалан кадоме аз хонандагони шумо шояд сустхон буд ва давоми сол ҳозир ҳамина гуфтанӣ мебудам. хонандаҳое ҳастанд ки намехонанд дарсаю давоми дарсанда, хонандаҳое ҳастанд ки шавқашон нисбатан бисёр шуда як дарс ду дарс намехонанд, лекин сеюм дарса мо ҳамин корҳои амалия таҷрибавӣ нишон медиҳем ва ҳои шавқашон баланд шуда ҳамин дарса ин дарс омада маълима ҳамин корро ман нишон диҳам гуфта худашон нишон медиҳанд амалӣ. мисол барои ҳосил кардани моддаҳои содди мураккаба аз ҳам ҷудо кардан, омехтии холиса ҷудо кардан, бисёр таҷрибаҳои мо гузаронда нишон медиҳем. таҷҳизотҳо доред? таҷҳизоту ба қадри имкон дорем. мисол барои ҳосил кардани гази оксиген ки мо оксигенро инсон бе оксиген ҳаёт вуҷуд надорад, вайро мо нафас мекашем аз перманганати кали ки маргансофка ҳаст ва дар дорухонаҳо ҳаст, вайро гирифта ба таҷриба нишон медиҳем, бачаҳо бо чашмашон мебинанд, ин корро мебинану шавқашон нисбатан зиёд мешавад ки вай ба сӯзиш ёрӣ расонанда аст. ё ин ки гидрогени барои ҳосил кардан металлро рӯҳ ё натрия гирифта бо кислота меандозем, гидроген хориҷ мешавад. ҳамин гидрогени хориҷшуда гази сӯзанда ки ҳаст, мо бо гагур даргиронда нишон медиҳем, дар мегирад. ҳақиқатан бачаҳо бовар мекунанд ки гидроген гази сӯзанда аст, бо чашмашон мебинанд, шавқашон нисбатан зиёд мешавад. саломат бошед, ташаккур. хел боз пешниҳод доред барои он ки воқеан ҳам мо оянда аз ҳамин хонандагоне ки имрӯз шумо завқи онҳоро бедор мекунеду меомӯзонед, оянда як мутахассисони воқеан ҳам хуб бароянд, чӣ бояд кард? пеш аз ҳама барои он ки хонандагон пешсаф бошанд, инкишоф ёбанд, аз ҳама пеш адабиёт дар кор. барои хонандагон адабиёти худи дарси дар кор ман ҳаминро пешниҳод мекардам ки дар синфҳои ҳафтум ҳамин адабиётҳо камтар коста шудааст ва ҳамин адабиётҳо бисёртар китоби дарсиро дар назар дорам. аз фанни физика дар синфҳои ҳафту ҳашт ҳамин адабиётҳо, ҳамин китобҳои дарсӣ камтар коста шудааст. хуб мешуд ки ҳамин китобҳоро аз нав барқарор мекарданд. баъд боз пешниҳод гуфтам мумкин дар ҳамин синфҳо аз сабаби он ки алифбои гуфтам мумкин фанни физика синфи ҳафтум соатҳои дарсе агар камтар зиёд мешуд бо хуб мешуд, чунки бисёр мавзӯъҳо пай дар пай мавзӯъҳои бисёр дар якҷоягӣ гузаронда мешавад. худи бачаҳо ки акнун сарукор доранд бо фанни физика онро хуб дарк карда наметавонанд. барои хубтар дарк кардан хеле хуб мешуд ки соатҳо сал бисёртар шавад, боз беҳтар мешуд. пӯшида нест, на дар ҳамаи муассисаҳо корҳои лаборатория аз фанни физика гузаронида мешавад. бисёртар омӯзгоро ба масалан чӣ хеле ки гуфтан интернет такя мекунанд, лекин вақте ки ба интернет менигиред там ҳамаш ба забони русӣ. агар беҳ мешуд ки омӯзгорони пуртаҷриба ба забони тоҷикимон корҳои лаборатория ки анҷом доданд ба интернет яъне ки мегузоштанд, беҳтар мебуд барои ёрӣ ба дигар омӯзгорон, ҳам омӯзгорони ҷавон. инчунин бисёртар чӣ хеле муаллима гуфтан адабиёт, масалан на танҳо фаннӣ, масалан барои хонандаи ҷаҳонбинияшро васеъ намудан, масалан энциклопедия бо забони русӣ ҳаст. масалан ман худам шахсан барои хонандагон харидорӣ намуда барои истифодаи онҳо ба забони русӣ бошад, ҳам ҷаҳонбини онҳо якчанд маротиба васеътар мешавад. дар он ҷо ҳам лабораторияҳоро оддияшро масалан гира аз ҳаёт худошон чӣ хеле истифода бурда метавонистгиошонро масалан онҳо ёфта метавонанд. энциклопедияҳо агар мебуд бо забони
ба забони тоҷикӣ албатта ки хеле хуб мешуд. мо худом инчунин масалан адабиёто ба монанди масалан мо дар ҳамин рушди бисолагӣ рушди фанҳои дақиқ ва табиӣ яъне бо хонандаи худам дар академия чунин тасмим гирифтам ки на ҳамаи хонандагон дар бораи олимони осиёи миёна тоҷик физикони онҳо масалан маълумоти бештар доранд. Ман ҳамин тасмимро гирифтам ки мо бояд ки ба ҳамин корбарӣ намоем, зеро ки вақте ки мо дигар адабиётро ба забони русӣ бошад ҳам мо масалан ман шахсан худам хондам, огаҳ гаштам ки бисёри он қонунҳое ки дигар масалан мегирем олимони фаронса яъне ки англис онҳо кашф кардаги бисёри мутафаккирони мо ё ин ки олимони физикони мо аллакай дар онҳо ақидаи худро баён карда буданд. яъне чунин агар китобҳо зиёдтар мешуд ҷаҳонбинии хонанда боз ҳам васеътар онҳо инчунин мефахриданд. ташаббус мекунед барои мураттаб сохтани муаллифи ҳамин олимони тоҷик албатта ки ҳис мекарданд, мефахриданд ки барои чи яъне ки барои онҳо шояд як идеал мешуд. идеал мешуд. Ташаккур, саломат бошед маълима. шумо ё шумо маълимаҷон андеша ё пешниҳод бошад? Марҳамат. як чизро қайд кардинам ки ҳамин барои он хонандагони болоёқате ки дар олимпиада озмунҳо ва иштирок мекунанд аз тарафи волидайн ҳам ҳамин робита шуданаш дар кор дастгирӣ бошад, бояд ки бошад. Масалан боз ба завқу шавқи ваҳо бисёртар мешад. яъне худи падару модар низ бояд ҳавасманд бошад барои он ки кӯдакаш пешравад ташаккул ёбад. ҳастанд ин падару модарони ҳастанд. Ман ҳаминро гуфтаниам ки ваҳоям аз ду тарафа масалан робита ки бо муассиса мешавад ва хонандагон фарзанди худро пешкаш мекунанд, ин ҳам боз беҳтар мешуд. Ташаккур, саломат бошед. Хуб марҳамат, дар фарҷоми барнома ман бисёр мехостам аз шумоён пешниҳодҳоро шунавам ки вобаста ба ҳамин соли омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ гуфта истодаем. Мо боз кадом корҳоро ба сомон расонем, чӣ хел нақшаҳо тартиб диҳем, то ки воқеан ҳам дар оянда аз ин хонандагоне ки имрӯз шумо таълим медиҳед, тарбия медиҳед, воқеан як мутахассисҳои як соҳаҳои ҳамин соҳаҳо мутахассисони арзанда воқеан бароянд. ҳар як фан ҳамон вақт қадру қимат пайдо мекунад ки агар харидораш бошад. яъне ин ба он маъно ки ман имрӯз дар дасти ҳамаи омӯзгорон, дар дасти хонандагон тестҳои маркази миллӣ аст ки барои ба мактабҳои олии касбӣ дохил шудан аз рӯи он машқ карда истоданд гӯё. албатта ҳамаи маълимо хуб медонанд. ман ҳамуна варақ зада баромадам, як чандин сол истемана ман мебинам ҷудоям саволҳо сабук. агар ҳамин тарзи саволгузорӣ бошад, агар ман ҳамту дида баромадам барномаи таълими синфи 10-11 нест. ҳамин синфи 7-8-9 кади тамом ҷамъбаст шудагӣ. овай агар талабот пайдо шавад, баъд бача ҳаракат мекунад. вай саволо ниҳоятан содда ва такрор ба такрор омадагӣ. хубтар мешуд ки дараҷаи саволҳои ҳамун тестие ки аз дар маркази миллӣ тестӣ гузаронда мешавад сал як андозаша баландтар бардорад, то ки бача кӯшиш кунад. вай дилхоҳ бача физики умуман нахондагӣ бошадам, агар як моҳ ягон муаллими пуртаҷриба кишинад, аз худ карда метавонад. ҳалли ҳамун теста ман дар назар дорам. бинобар ин пеш аз ҳама ҳамин дараҷаи мураккабии масъалаи саволгузориҳои тестӣ то як андоза баландтар бардошта шавад. ва воқеан имрӯз талабаҳои мо ба ҳамон талабот, ҳамон меъёри талабот ҷавобгӯ ҳастанд? акун талабаҳое ки мисол ман муассиси худам дар назар дорам, барои ваҳо ин тест ягон хел мураккабӣ надорад. дуюм, чӣ хеле ки инҷо маълима қайд кардан, дар ҳақиқат синфҳои 7 адабиёт ҷудоям норасоӣ зиёд дорад. китобҳои таълимии ман дар назар дорам. якум пайдарпайи мавзӯъҳое ки пеш китобҳо буд, вай чиз аз байн рафт. дуюм, сони бисёр мафҳумҳое ки терминҳои физикия тоҷикӣ ва нодуруст тарҷума карда ҷорӣ кардагӣ. ана ҳамин барои садди роҳ мешавад барои хонанда, барои иштирок карданаш оянда дар олимпиадаҳо. масалан мо ҳодисаи дисперсия як вақто парош гуфта тарҷума кардан, лекин вақте ки бача олимпиадаи байналхалқӣ мерад ё россиява мерад, вай калимаи дисперсия ки ди шинос не, як муаммо мешад ин чиз. бинобар ин пеш аз ҳама як сифати китобҳои дарсӣ беҳтар шаваду пайдарпайи мавзӯъҳо дуруст шавад. ва дуюм фикри ман ҳамин ки ҳамин
талабот нисбат ба ин фанҳо то як андоза мураккабтар шуданаш дакор. Ин агар мо содда карда додан гирем тобра бача суст мешавад. баръакс вазни масъалаҳои вазнинтар каранда кор ки бача фикр кунад. вақте ва фикрронӣ шурӯъ мекунад баъд аввал ягон чиз мешавад. агар мо содда чизҳои тим ҳама ина медонам мугӯду аҳамият наметиҳад. ба фикри ман ҳамин чиза пеш бигирифтанда кор. ташаккур, саломат бошед. агар пешниҳод бошад мешунавем. به فکری ما یا برای پیشرفتی علمی های فنی دقیق اول معلم سر طلب شدنشتر کن. خودی معلم هم از بالای خود کار کردنشتر کن. شخصا خودی ما از بغضی که هر روز وظیفه میتیم وظیفه از این چهارک تا این چهارک هست. مثلا در صنف های هشتم میگم 500 فرموله، در صنف های بالاتر 1000 ریاکسیه. از بغض اون که و کتابی وظیفه‌ای هر روز چه میکنند. ادبیات هایی که ما میتونن مسئله ها باید هر یک هفته و 5 یا 6 مسئله در نظر داشته شماره شد. از این چهارک تا این چهارک چند هفته هست شماره 5 به ضرب زده از همون کتاب از همون صفحه تا همین صفحه حلش طلب کردن است. ترمین‌های دو پهلا هستند که خواننده رو شوپه با شبهه میبیارن. از جهت تاریخی هم نگاه کنیم مثلا بعضی موضوع‌ها که فهمن که مثلا سینوس ما میگویم تمام جهان سینوس میگن لیکن به زبان تاجیکی چی میشد و از کجا این چیز پیدا شد. مثلا ما دیامتر میگویم نیمی دیامتر، رادیوس میگویم، خورده میگویم، نیمی خورده نمیگویم. چیزی عادی که عصر دو بالکه در هندوستان کشف شده بوده است از طرف عربخط نیم خورده سینوس گفتند سایه و کوسینوس بوده است. با کلمه های عادی ما باید ما موضوع های خود را فهمانیم. در طلبه های خردسال باشد رولی از همه گویم اساسی را بازی میکند بازی های متماتیکی. اگر بازی های متماتیکی را ما نشان دهیم بعضی طلبه های سستخوان بیدار میشن یک بار به خونش میدارن. سوم پیشنهاد من مثلا مهارت های ملکه هست. همین دو چیز پیدا کردن در کار به طلبه. یک کتابی یکی از همین متخصصان ساحه خودم به خواندگی بودم و آدم پیشنهاد میکند که омӯзгор البته پیشنهاد میکند که در یک موضوع کمش 50 مثال اگر مثال یا مسئله طلبه کار کند پس و خاطرش به میماند. این هم یکی از عامل ها. این چیز رو وقتی که جناب عالی چند سال پیش متد سینگاپوری از خود کنیدون گفته به تمام کشور مثلا پیشنهاد کردن ما در کوفتن در آمدیم و مقایسه کردیم که برنامه ما مثلا SNG و مثلا وای سینگاپور مقایسه کنیم موضوع ها کم شدگی و موضوع ها چقور شدگی. در ما یا در سینگاپور؟ در سینگاپور موضوع کم چقور رفتگی مثلا پرکتیک زیاد نظریه کم. از همین چیزها اگر ما استفاده بریم و کمتر ممکن موضوعهای کم کرده چقور کنیم خاطری بچه میموند. از رشد ساحه معارف رشد минбаъдаи کشور وابستگی دارد. 20 سال این یک مهلت معین است. برای آن که ما هر یک روز این 20 ساله را با ثمر استفاده بریم از امروز باید کاربری را آغاز نماییم. باقی برای اشتراکتان در این برنامه استادانی عزیز عرض سپاس و من باوری دارم امیدوار هستم که آن فکرهایی که در این برنامه صدا داد و پیشنهادهایی که شما گفتید این حتما بر منفعت کار است به خاطر پیشرفت جامعه روانه می شود. البته تا برنامه دیگر در امان خدا باشید. خیر.